Командир, салом, иҷозат диҳед арз кунам. Гуфтааст, ки командирам арз кунед. Мардак нашуда мур. Гов каҳ кати худаш навистааст: ман гурусна. Ман ҳамин маникюр кити нон пазам, ҳамин маникюр кити ман ҷома шӯям. Ҳардуш нардабозӣ доранд. Дара пӯш, инҷа хунук мешавад. Дадеш. Ҳазана. Шумо кай бифаростан мешед? Телефона тайми, ман хуҷама телефон кунам. Телефона тайми. Тинҷи меко? Ин саҳари занака бенам Алибобо чил роҳзана хонсода буд. Баного вай. Аз ҳамин шаб эътиборан. Аз ҳамин шаб эътиборан. Ҷойгаҳ ҷудо. Мебахшӣ, ман шӯхӣ кардам. Дуруди гарм ба якояки шумо, дӯстони арҷманд, ҳамдиёрони гиромиқадр, бинандаҳои доимии барномаи фазои телевизиони фарҳангии Сафина. Воқеан ҳам хандидан умри инсонро дароз мекунад, воқеан ҳам хандидан инсонҳоро ба ҳам мепайвандад ва бадин хотир тасмим гирифтем гурӯҳи эҷодии барномаи фазои телевизиони Сафина, ки нашри навбатии барномаро дар остонаи рӯзи ханда бо иштироки меҳмонони бисёр ҳам иззатманд, ҳунармандони муассисаи давлатии театр студияи Хандинкамон бо роҳбарии ҳунарманди маҳбуби дилҳо Муқимҷон Абдуфаттоев ва дигар ҳунармандон манзури шумо бигардонем. Хуб, дуруд мегӯям ба ҳамаи шумо, шоматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ба телевизиони Сафина ва мизбони шумо ман ҳастам, Саиданвари Бобоҷон. Гумонам, ки акои Муқимҷон аз номи кулли дастаи ҳунарӣ салому пайғому паёми идонаи хешро ба мардуми шарифи Тоҷикистон мерасонад. Ташаккури зиёд мегӯям. Мо, рости гап, имрӯз як боварӣ карда, ана ҳамин корро ба зиммаи ман гузоштед. Ростӣ, аз номи ҳамаи ҳунармандои театр студияи Хандинкамон, ростӣ, мо хеле хушнудем, ки имрӯз мо меҳмони пойтахт ҳастем, шаҳри Душанбе ҳастем. Мо пагоҳи дигар як барномаи консертӣ дорем, ки бахшида ба рӯзи ханда, таби хушу болида инҷо баргузор мегардад. Ба ҳамаи он нафароне, ки имрӯз моро, барномаи фазоро тамошо доранд, тариқи оинаи нилгун, тариқи симои дӯстдоштаи мо Сафина тамошо доранд, саломи гарму ҷӯшон аз шаҳри Хуҷанд. Ва бо ана ҳамин саломҳои мо орзу дорем, ки ҳамеша ханда дар лабони шумо бошад, сабаб бошад барои ханда кардан ва аз ханда кардан ҳеҷ гоҳ шарм надоред, азизон. Як афсар назди командир биомадааст. Афсар сару либосо ана михел, сару либосо, мӯзаҳо размер андоза 45. Командир, салом, иҷозат диҳед арз кунам. Гуфтааст, ки командирам арз кунед. Ҳей, сару либос ин ман ранги дев, чӣ хел кунам? Гуфт командирам: би ягон хел, вай душман бояд тарсад, давом диҳед. Хизмат мекунад, боз худо агар хоҳад, баъд аз хизмат бод ба ҳайати мо омада чӣ мекунанд, хизмат мекунанд. Хуб, идомаи бо касб. Ин санъаткор аст. Ин вақте ки хизмат ба меравад, ин аллакай, масалан гирем, хизмати ин мумкин дар ягон толор, клуб мешавад. Да, се нафар санъаткор рафтаги хизмат ба командирам я буромдааст: байни шумо санъаткорҳо ҳастанд ми? Гуфтааст: ҳа, ҳама якдигиш ки суҳбат ки чӣ кунем. Баъд се нафар: биёйто, мо мебуроем, гуфтааст. Чӣ ба? Гуфт: як қадам мебуроем, рафтум, мумкин клуб ба инҷа ба шумо меистетон, мудири клуб мешудон. Гуфтам, онам намедавем, дига тамом, хизмат ҳаминҷа мегузарад. Се нафар мо гуфта як қадами буромадиям, ки командирам шуд: ҳозир як камаз инҷа ба пианино омадагӣ, 18-ум ошёна ба се нафар шумо мебурортон, санъаткор мондагиҳо дам гирад, гуфтааст. Лекин дарси хурд шуд, устод. Албатта, ин дарсро низ ба фикрам истифода бурдан мумкин. Лекин бовар кунед, агар дар хизмати ҳарбӣ хеле зиёд мешавад лаҳзаҳое, ки масалан гирем, хандаовар аст, лекин ту унҷо ба наханд, унҷо ҷои ханда не, унҷа ҷое ки, масалан гирем, ҷиддӣ бояд бошад. Хуб, мешавад ҳамон лаҳзаҳоро якамакак бо имову ишора, бо гуфтаҳотон ба бинандаи мо нишон бидиҳед? Албатта, аз ҳама ҷои ба ман писанд: мардак нашуда мур, мардаки беақл. Аз ҳама ҷое ба ман писанд. Падарам гуфта буданд, падарам гуфта буданд: духтарам, ина авлодаш пас, ин ба нараст. Бо ман расидам, ин одам мешад, гуфта мардак нашуда мур. О, ба ҷои ҳамин 2000 чанд сомон ба ман ба кактус кати. Яктами оҳанпора харидааст. Ва қисми эҳтиётии мошини худо мо. Барои мошине ки роҳ намегардад, а? Ана ҳамина часпонем, роҳ О, мегардад. Биринҷ гирад неми, равған гирад неми, а картошка, пиёз гирад намешавад. Шумо ваҳму воҳими шикама мондагӣ охир шумо. Фаромӯш накунед, ки ман зан, шумо мард. Ана акнун худатон ба омадеда. Шумо зан, ман мард. А чи ба мошин ба паҳлӯи ман ба нишаста, астатар, тезтар, ин хел, он хел, корманди бедия, истед, наистед. Чи ба ин хел мегӯед набошад? Шумо зан, ман мард, а? Ой, Юрий Алексеевич Гагарин, намоянди мо, ҷои безан гуфта буромад, ҳамонҷо панҷша занад. Лекин нашуд. Валентине шумо аз қафои вай фиристодетон шумо. Ман медонам ин чиза шумо. Шумо чӣ ба набошад, курсиҳои корхонаҳои калон ба шита мегиритон, вай вақтана шумо зан не. Кӯчаҳо ба мебинам, мошинаҳои хориҷӣ қимат кати савор мегаретон, аз назди шумо мо велосипед, ароба хати гузашта мерем, вай шумо зан не унҷо ба инҷа ба зан хел вақт омадӣ хелми. Ҳоли қасдгирак ме? Қасосгирак. Қасосгирак ин тар бошад. Гӯш кунед, дадаш. Гӯш мекунам, гӯш мекунам. Аз ҳамин шаб эътиборан. Аз ҳамин шаб эътиборан. Ҷойгаҳ ҷудо. Мебахшӣ, ман шӯхӣ кардам, ман шӯхӣ кардам, ҳамин масъала, ман шӯхӣ кардам. Занак, занак, ин ҳами як муносибати зану шавҳар буд, аз ҳамон саҳнаи намоишномаи рӯзи иди занҳо буд. Воқеан, агар имрӯз гирем, агар мардҳои мо, ҷавонони мо алалхусус, имрӯзҳо масалан гул мегиранд, гулдаста мегиранд, як тӯҳфа мегиранд, чунки онҳо аз фазои Инстаграму Фейсбуку ҳозира замона, масалан, блогерҳо, Душанбе ба ман ранги пағиш аку, мана хел чиз, хел чиз, масалан гирим, ҳозир бисёр маъмул шудагӣ. Пештар хел набуд. Пештар, масалан гирим, давраи пештар ба нигоҳ кунед, агар штеме табрик тия, ид будаст имрӯз, манашата хӯрок пас гуфта мебурафт, масалан гирим. Ҳозир бачаҳо махсус розаҳо, гулҳои садбарги калони қимата гирифта, наздаш ба Фейсбук ба фуромада, Инстаграм фуромада, ман досодиям гуфта, масалан. Як нафаре медонам, як нафаре медонам, 28 рӯз як бор хонаш ба намебиёд, назди модараш ба. 29-ум рӯз ба омада, ман ба сабт кун гуфт, сабт каристам, рафта домани модараша бӯсида монда истодаста. Барои вай сабт кардан дар кор 27 рӯз хотираш ба омадаги не ю 28-ум рӯз. Бинобар ҳамин имрӯзҳо шабакаи иҷтимоӣ, интернет як чизе шудааст, ки мардум бисёр як намоишкориро пеша кардаанд, лекин ман бисёр мехостам, ки ҳамон чиз дар қалби худашон бояд бошад онҷо ба. Масалан гирем, ман ҳамин нишасти мо ҳозир, шумо мегиред, Фейсбук ба ҳамин хел чӣ мекунед, мегузоред, як чӣ мегузоред, мардум боз шарҳ менависад, ҳамин хел, ҳамин хел. Хуб, инам хуб аст, инам хуб аст. Хулас, арӯси хона дар паҳлӯи шавҳараш истодаасту ин мегӯяд, ки хоҳари шумо як ангуштарини маро дуздид. Хоҳар ин кас, хоҳари шавҳараш. Қайнсингули ман дузи таппа тайёр, хона вайрон кун. Сейданварҷон, манамин кампири бедандони 80 ба даромдагӣ, пӯсида мондагӣ, ки якта шуда шавҳарҷонам ти хонакунӣ. Ва модарҷон, мана унту нагу, окей, як хизмати падар модари кардам дар кор, одамо ба умед келин мекунам. Мебахшед, як бор танӯр ба даро гуфтам, танӯр ба нон паз гуфтам, тоба карам, худо, нона танӯр ба часпондааст, рафта нигаҳ мекунам, нон ман ба нигоҳ карсудааст. Ана кор. Буваҷонам лаби дарвозаи роҳгон агар пылесос қати буромда. Чанкашак қати қоида мебурад. Ман городская. Э, муратская ту, муратская ту. Ҷонам гуфта, ки духтарам мазза кара зиндагонӣ кун. Ман ҳамин маникюр кати нон пазаме, ҳамин маникюр кати ман ҷома шӯяме, стиральный машини германский гирифтатид, ман баъд ҷум шӯям. Чӣ гуфтоса ин? Ин гуфтаи гапаша намедонад худаш. Хуб, иштирокчиёни азиз, боз ҳам барномаи мо идома дорад ва тамошобинони гиромӣ қадр, барномаи Чала Чалпак дар телевизиони Сафина аст ва анакнун, хуб, Қайсингул Сафияхон, дар ин ҷо келини хонадон Макнунахон гуфтанд, ки гӯё ки шумо ангуштарини бриллиантдори ин нафарро дуздидаед. Ба ин умуман суханҳо шумо чӣ ҷавоб медиҳед? Тӯҳмати тапа тайёр. Тӯҳмат медиҳед? Падарам бриллиантовый ангуштарин дода будан, анамин дуздидагӣ. Якта чон даҳай, ҳаман даҳай. Дӯсту. Ай. Ту аввал ман ба шоҳида тайёр. Бале, бале, шумо шоҳид доред? Ман далелам кати омадагӣ. Далел доред? Ман Далели гуфтам, шумо ку ки? Далел кати мегардад. Не, не, холаҷони азиз, далел, яъне гувоҳ доранд ин нафар, гувоҳ. Ана далел, гувоҳ, гувоҳи дин. Ду кас кати. Ба фикрам, ин нафар намефаҳманд. Ва дӯстони азиз, мо анакнун ба шумо шоҳидро шинос мекунем. Марҳамат, дар студияи мо қарор доранд Марҳабохон, фурӯшандаи тилло дар бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд. Ассалому алайкум, ман Марҳабо, ман фурӯшандаи тилло дар бозор. Хуб, марҳабо, шуморо ба шоу барномаи Чала Чалпак хуш омадед мегӯем. Ва анакнун хуб нигоҳ кунед, аз ан ҳамин нафароне, ки ба ғайр аз Саиданвар дар студия нишастанд, ягон нафарро шумо мешиносед? Чашмат кафат, инҳо сохсод аст, инҳо, духтарҷон. Холаҷони азиз, марҳамат. Бале, шинохтам. Хуб, киро шинохтед? Ман ин касро. Ман ин Ман ба ин байнанги, кас. ман ин байнанги галстук Саиданвар дора, ман буд? ҳамина. Не. Ман ҳамина. Не, ин кас. Ин нафар? Байнанг. Яъне ки шумо Қайсингул Сафияхонро шинохтед? Бале, бале, аниқ ҳамун кас. Ман ин каса акун якум бор дисодем, а тоба кардам, Не. тоба кардам. Не, аниқ ҳамин кас. Духтарам, ҳозир ист даҳанта пеш дуздид. Хони худаш хоҳад, медуза, нахоҳад, не. Ана тан гирифт, ана дузи тайёр. Хонаш ба даромадаму, коҷон, хонаш ба ҳам ту ҷевончаш бибинам, истодам. Рост гуфтӣ. Гирифтаму се бор аз они ки Се бор пурсид, инсофа дисоси. Ҳеч аз они ман нагуфт. Гирифтаму дуздидаму араваи тиллофурӯш ба, тиллочи ба бурда, пулаша қимат медодам. Нас карид, нас карид. Ва ташаккурҳои зиёд. Умуман, ан ҳамон ангуштаринро албатта мо ба тамошобинон низ нишон медиҳем ва ба шумо хуш омадед мегӯем. Хуб, ва анакнун, дӯстони азиз, сари мақсад бармегардем. Оё ан ҳамин оилаи ҷавон вайрон мешавад? Вайрон шавад, вайрон шавад. Холаҷони Тақдири азиз. бачам дига ҷона пеши маҳалле. Охир мо кӯшиш карда истодем, ки оилаи фарзандатон вайрон нашавад. Вайрон шавад, ҳамин мекелин, вайрон шавад. Укоҷон. Ман ин ба як бор рафта, гову мола нигоҳ кун гуфтам, гову мола нигоҳ кун гуфтам. Баъди як дам равам, гов каҳ кати худаш навистааст: «Ман гурусна». Барои чӣ? Барои он ки нигаҳ кун гум, рафта нигоҳ каристодааст. Рафта нигаҳ кун. Я ман хизматгор. Дидин? Шуд, Макнунахон, ташаккур. Ва анакнун, дӯстони азиз, сари мақсад бармегардем ва мепурсем аз худи Мирзо Зоҳирхон, ки ин нафар соҳиби оилаи ҷавон ҳастанд ва оилаи ин нафар вайрон шуда истодааст. Шумо бо ана ҳамин ҳамсари худ Макнунахон якҷоя зиндагӣ кардан мехоҳед? Буваҷонам, чизе ки гум. Вай ҷон, вай ҷон, забончи буваҷонаш шашлик кара хӯрад. Шуд, ва бо ин нафар ҳама чи маълум аст. Ва анакнун аз арӯси хонадон Макнунахон пурсон мешавем. Ва шумо дилу нияти бо ана ҳамин шавҳари худ Мирзо Зоҳирхон зиндагӣ карданро доред? Ана идома медиҳед зиндагиро? Дорам. Хуб. Лекин шарт дорам, се то. Чӣ гуна шарт будааст? Тамошобинони азиз, айни ҳол мефаҳмем, ки чӣ гуна шарт доранд ин нафар. Марҳамат. Якум шартам: ҳавли мо ҳаст ку, буваҷон, ана мо ҳавли мое, аммо байнаш хишти пухта кати девол. Хести ки хоба. Зан хабар вай кард омҷо. Дуюм шартам: дегу тавоқ ҷудо, чӣ хоҳам пухта мехӯрам. Ҷудо кун, ҷудо кун. Сеюмаш: ҳамун яхдон ин тарафи девол ба хес мекунад. Мегузарад а яхдон, ҳеҷ гап не, хунук хунук багузарад, манам тарафдорам ин. Ва холаҷони азиз, шумо розӣ ҳастед, ки ҳамин шартҳоро иҷро кунед ва оилаи инҳо боз ҳам давом ёбад, оиладории инҳо? Мебахшиду, ман якта дар бораи чол якта гап занам. Як бегоҳ шитагӣ будем, ана минокти, мана минокти, мана паҳлутон ин кити. Бо ами китеша. Дуо кард: «Писарам, илоҳо, имтиҳонаша нағз супорад», гуфт. Вай писараш: «Илоҳо, мошин барасонад», гуфт. Ман гуфтам, ки мӯйсафед, ман қадрам неми, як бор ман ба дуо наметидми? Чи туна чиз нест. Ман гуфтам: охир ҳамин палтом, палтом 50 сол шудааст, қариб якта палто гирифта тид, дуо кунед якта, гуфтам. Дуо кардан ин нафар? Кард те. Медони, дуош чӣ хел буд? Чӣ гуна? Нишон тид дуотон. Илоҳо, омин. Ҳама даст бардоритон. Зимистон хунук ку, ҳамин зимистони омода истодагӣ Худованд гарм шавад. Ҳамин дуо шуд да. Ана ҳамин дуо нисбати шумо. Ана акнун ҳозир ман ҳамин мӯйсафед, мана мана гӯш кунед, ҳозир мана ҳавлия ду тақсим гуфтудам. Гӯш кун, ҷим, ҳама ҷим. Келин, ман гуфтагиҳои шумо ҳамаша гӯш кардам, фаҳмидам, ман ҳамаш ба розӣ. Дидӣ? Писарам, мард бош, мард бош. Девол, яхдон. Косаю тавоқ ҳамаш ҷудо мешавад. Раҳмат, дада. Фаҳмидед? Зиндагӣ карам мегиритон, илоҳо омин, хушбахт шавитон. Аллоҳу акбар. Анами саҳна ба як нафар мӯйсафед тарафдори он аст, ки оилаи ҷавон вайрон нашаваду. Бале, гумонам ҳамин ҳоло ҳама дарк кард, ки пешниҳоди ҳамин саҳнаи шумо бар он буд, ки масалан оилаҳои ҷавон барои чиз шуда, барои мол шуда, хуб, аз ҳамдигар ҷудо нашаванд. Ва боз ҳам шоми зебои баҳорӣ барои ҳаматон муборак, ҳамдиёрони гироми қадр. Ҳамеша бихандед, ҳамеша ханда дар лабонатон табассум кунад. Ва ин аст дастаи ҳунарии театр студияи муассисаи давлатии театр студияи Хандинкамон бо роҳбарии Муқимҷон Абдуфаттоев, ки барномаи мо идома дорад. Мегӯянд, ки масалан хушҳоливу масалан хандондан муҷиби дӯст ёфтан мешавад. Дар ин маврид шумо чӣ мегӯед? Медонед чӣ, ман дар бисёр мавридҳо, вақте ки дар саҳна як чизе, масалан гирем, латифа не, як воқеъ шудагӣ нақл мекунед, мардуми бисёре мегӯянд, ки ана ин масхара карда истодааст, яъне ки ин мара масхара дорад, мегӯянд. Лек ҳамин хел воқеият ҳам шудааст, ки масалан баъде ки ман ҳамин як чиза гуфта гузаштам, як нафаре аз гиребони ман қапида, масалан, ҷанҷол карда намешавад, лекин ман ман мефаҳмонам, ки ҳамин хел ман ин чиза дар назар доштам, ҳамин хел шудааст, ки боз мо рафиқу дӯст шудагӣ ҳастем. Ин чиз буд. Хуб, ман ҳамин тоҷик будам бениҳоят фахр мекунам, чунки мардуми тоҷики мо аз ягон чи наметарсад, бисёр тобовар да. Япония гуфтаги давлат ба якта ҳамин япончи майдаҳак биромадаги, симпозиуми кормандони яхдонсозӣ шуда истодааст. Якта майдаҳак ҳамин японча ранги буромада гуфтааст, ки агар касе ки дохили ҳамин холодильники яхдони мо сохтагӣ ба даромада 5 дақиқа истад, мо лоиҳаи ҳамин завода бурда дар давлаташ сохта медиҳем. Якум америкоиҳо ваҳо мебинонтон, ки ваҳо чӣ даромадааст, дараша маҳкам мекунам. Баъд аз як дақиқа: "Oh my God, ёрдам дидон, ёрдам дидон!" Мебуронанд, ки шах шуда мондаги ва американиса. Ҳамин хел немис даромадааст, немисам баъд аз якуним бировардиям. Ҳамин хел, ҳамин хел рус даромадааст, ваям рус. Ҳамин хел навбати тоҷик омадааст. Тоҷик як тараф ба истода: "Тинҷи метега унҷаҳо?" Ин яхдон ба даромадан дар кор, ҳама халқиятҳо даромасоз, шарташ ҳамин хел завода сохта метиҳанд. "Ман боҷам ки медаром?" гуфтааст. Ҳама ҳайрон. Ахай дарояд, чи моҷаш кирд. Даромадиян ду нафар, дара мепӯшанд, 5 дақиқа мешавад, 10 дақиқа мешавад, 20 дақиқа рафт, 2 соат мешавад. Гуфтиян, ки дара кушова, ҳаррӯз шах шуда мурд вай тоҷико. Ҳамин дара мекушон, ки ҳардуш нардабозӣ доранд. Дара пӯш, инҷа хунук мешавад. Ҳамин хунукӣ ба тоб оварда. Саломат бошед. Ман ҳамин хел ҳис мекунам, ки вақте ки мо тоҷикҳо, масалан гирем, як агар чойхона ба нишаем, агар аскиягӯӣ, масалан, ҳамин аския ин аслан гирем, агар моли мо аст ин. Чун масалан ман Хоҷа Насриддин ин қаҳрамони афсонаи тоҷик аст, пири ханда аст. Масалан, имрӯз ман ҳамин аския мутаассифона аз байн рафта истодааст. Аския ҳам чизи, масалан гирем, байни ҳозирҷавобо бениҳоят чизи беҳтарин аст. Мана, масалан гирем, Шарифҷон. Лаббай. Ҳамин ман шумоя гелоси сеп сиёҳ бо ин дисодиям. Ҳамин гелоси сип сиёҳ бошам, чо мекаред, ако? Ҳамин ман мегуфтам, ки ин гелос имсол дуруст гелос накард, дута гелос кард, тамом. Ин хел аския, масалан гирем, агар баъд вай ба ин кас ҳам ҷавоб доданаш дар кор. Хуб, мутаассифона ҳамин чиз, ҳамин жанри аскиягӯӣ ҳам аз байн рафта истодааст. Хуб мешуд, ки мо ҳамин чизҳоя ҳамеша зинда мекардем. Ин чизи як миллати мо ҳастем. Бештар масалан саҳнаҳое ки рӯи кор меоред ҳамчун драматург, кӣ ба шумо ёрдам мекунад, кӣ эҷод мекунад? Худи шумо ва ё ҳаст нафаре ки ҳамкорӣ кунед? Хуб, ман медонед чи, пештар худо раҳматӣ Мирзо Файзалӣ ҳаст буданд, соҳибназари эгамназар ҳастиянд ҳозирам, худоро шукр. Боз якчанд нависандаҳои дигар, ки ман китобашона, масалан гирем, пештар маҷаллаи Хорпуштак буд, ман рафта аз китобхонаи Тошхоҷа Асирӣ ҳамона ҳамон вайша гифта омадам. Ҳамин варақ зада, он вақт чӣ буд инҷаба, ҳозир масалан ҳамин чизҳое нигоҳ мекунаму баъд худам менависам, ҳамин чиза менависам. Аз ҳаҷвнависон ҳам мегирем кам кам, лек имрӯзҳо бояд ки мавод ҳамин замонавӣ бошад, ҳамин талаботи ҳозираи мардума гап зада. Масалан, ина бинед, мо чӣ мегӯем? Масалан, Душанбе шаҳри донишҷӯён. Душанбе Дарвозаи ҳавоии Тоҷикистон. Бале, фурудгоҳаша шумо гуфтесодед. Саломат. Душанбе шаҳри шиму костюм ва галстук. Бале, дар кӯчаҳо мебинед, ки ҳама ҳамин хел шиму. Душанбе ба ҳар як канору гӯша аст пур аз студентон. Студентҳо, донишҷӯён, албатта. Душанбе шаҳри сабз, дарахтони зебо, гулҳо, лолаҳо, рангобаранг лолаҳои зебо дорад. Душанбе боз автобусҳои дуқабата. Ина ҳангомаш ҳамин хел, ки агар болош гипрозем баравад, поёнаш водонасос. Ҳеҷ хел ду тараф ба дар. Бо рафта бинам, ки шофёраш ҳам нест. Устод, якта ҳангомаи нав. Кани, напанав бошад, фаҳмем. Ҳамин Душанбе ба бозори Корвонаша медонедан? Рафтагӣ ман Корвона. Ана ҳамон бозори Корвона номаша алиш мекардем. Дигар мекардиам? Дигар мекардем. Бозори Норбон мемондем. Аммо нархашам Норбон кати бирондоз, ҳамо бозори Норбон. Корвон Норбон мешудаст. Хел Душанбе агар нигоҳ кунем, агар имрӯзҳо аллакай як пойтахт, масалан гирем, нигоҳ кунед, дигар мардуми зиёд, сайёҳоям бисёр ҳаминҷа. Масалан, дар кӯчаҳояш гаштугузор кунед, дигар мебинед, ки як шаҳри бисёр олиҷо, хонаҳои бисёр ошиёна, масалан гирем. Бозам хушомадед, меҳмонони азиз, ва шоми зебои Тоҷикистони азиз ба ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Хеле хушҳол ҳастем, ки дар иҳотаи ҳунармандоне ҳастем, ки воқеан ҳамагӣ истеъдоди хеле хеле хуб доранд. Ва воқеан устод Муқимҷон Абдуфаттоев, ҳамаи мо шумо мешиносем, ки саҳнаҳои зеборо рӯи кор меоранд, табъи мо шуморо болида мегардонанд ва ин шом меҳмони барномаи фазои телевизиони Сафина ҳастанд. Хуб, як чизро мехоҳам бипурсам. Хуб, бисёри мардум бар он андешаҳанд, ки бисёри нафарон рӯзи 1 апрел рӯзи ханданеву рӯзи дурӯғгӯӣ аст. Хуб, шумо ҳамчун ҳунарманд ба ин андеша розӣ ҳастед ва ё на? Не, медонед чи, агар масалан гирем, агар ҳамтон нигоҳ кунем, як рӯзе ки таъби хушу борида бояд бошад. Бигзор ҳар рӯз бошад, лекин як рӯзи ҳаҷвнигорӣ ҳам бояд бошад, як рӯзи ҳаҷвнигорӣ ҳам бояд бошад. Ман чунин меҳисобам, ки агар рӯзи дурӯғгӯиҳо гӯям, майлаш, қабул, чие ки гап зананду, лекин як рӯзи ҳаҷвнигоро, як рӯзе ки ҳаҷвнигоро ақаллан якдигиш занг мезанад. Масалан, аз Душанбе ё аз Хуҷанд ман Душанбе ба занг мезанам: «Табрик шумои, бародар, имрӯз рӯзи мо будааст», мегӯям. Як рӯзи ҳаҷвнигоро аст. Биед, Манижа бону ҳам як ҳунари хешро аз ҳамин саҳна барои бинандаҳои азизи мо нишон бидиҳад. Шояд ягон саҳнаи хурдакак ҳамроҳи акои қаҳрамон доранд. Дорам, дорам, марҳамат. Бале, инҷа мо як саҳнаи кӯтоҳ ҳамҷа гуфта мегузарем. Ҳа, занак, шудими? Дадаш, омадедми? Гапи ҳамсинфо омасудиям, монда шудам. Якта чой кавути баланд кун. Ҳозир мекунам. Ай занак, гӯш кун, ва Бахтиёри бефаросати ҳамсинфам айку якта мошини қимати хамери пеши бозор харида, ҳавай қити савор шуда гапба омадя. Бо ва бефаросати Сироҷиддини ҳамсинфам як ким кадом заводу корхона ба калом шуду кор мекардааст, теги дасташ ба дусадтами 250-та бо бефаросат кор мекардааст. Ҳам бо Ҳайдарали ҳамсинфам ким куҷо ба як бозори калон кушодааст, ҳамунҷаам чандта коргар бефаросат кор мекардааст. Дадеш. Ҳа, зана. Шумо кай бефаросат мешед? Худаш аз уҳдаи кор намебарояду боз гап меистад. Саломат бошед, бисёр ташаккур. Хуб, бозам мехоҳем, ки бо ҳамун ҳаҷвҳои зебоятон, бо ҳамун латифаҳои зебоятон таъби бинандаи моро шод гардонед, зеро ин шом шоми ханда аст. Бале. Ва ҳама шоми Тоҷикистони азизи мо пур аз ханда бошад. Албатта, бигзор дар хонадони ҳама тоҷик тӯй шавад. Пеш аз тӯй мулло омадааст барои пурсондан: «Шумо ки бинти фалонӣ розӣ ҳастед?» Чунонӣ ҳама шудагӣ. Хулас, вақти рафтани мулло ба: «Мебахшед, хизмата гап занед», гуфта монанд. «Ҳамин хушрӯгӣ арӯс ба нигоҳ карда додан гиритон», гуфтааста. Баъд ҳамин кисаша мебинад падари домод, ки якта 20 сомона будааст. «Розӣ шавед, домулло», гуфта, мехоҳ метиҳад, ҳамин мегирад, кисаш мемонаду: «Мебахшед, ҳамин дилама гурго тала каростя, ҳамин як бор арӯса надидамда, ё кам гирифтам, ё мол гирифтам», а гуфта рафта гӯед, арӯса рӯяша кушода дида, 18 сомон бақия додааст. Гап дар зебогиам не, лекин Гап дар зебогӣ. Шарифҷон, марҳамат. Як нафар як аз як шаҳр як нафар зан мегирифтааст, фақат занаш мемурдааст. Обо, обо. Фақат занаш мемурдааст. Баъд ҳамун марда ки гирифтияну дига шаҳр бурдиян, гуфтиян, ки дига шаҳр барем, аз дига шаҳр зан тем, зоро занаш намурад. Гуфта дигар шаҳр мебаранд, ки анамон дигар шаҳр ба якта зан будааст, шавҳар мекардааст, вай фақат шавҳараш мемурдааст. Баръакс. Вай шавҳар кард, чандта шавҳар кард, шавҳараш мурдааст. Баъд ино маслиҳат мекунанд, мегӯянд, ки ана ҳамин мардака, ана ҳамин зан кати хонадор мекунем. Мегиранд, хай, хонадор мекунанд. Шаб ҳама пушти дарба гӯш кара, ҳамаш интизор шуда мешинанд, ки кай саҳар мешавад, бинем, кадомаш мемурад, кадомаш пеш мемурад. Хай, медарон таги дарвозба, ҳам гӯш кара мешинанд, мешинанд, то саҳара ягон хел овози вай намебарод, зинда чақчақ. Саҳар медарон, ки зану мард зинда. Дарвозахона ба овоз мебарод, ки домулои шаб никоҳ кардагӣ гузаштияну ҷаноза баравед. Як саҳарӣ зану шавҳар хобу, духтарчае бояд боғча бабаранд. Манзура занаш ба гуфтааст: бача Манзура, Зебоҷона боғча гуфта хоб кардааст. Манзура: не, шумо худатон баред, гуфта хоб кардааст. Дари миён вай кӯдака бурдан накур боғча, ягон кас, ҳарду хоб. Манзура, ман тиба як 20 сомон метиҳам, худат баҳрамро боғча ба, гуфта монад. Занашам: ман 25 метиҳам, худатон бурда монад, гуфта монад. Духтарча тайёр шуда анҷомаша бошта: 50 тито, ман худам рафтам мегирам. Зиндагия бинаку, зиндагия бина. Ҳозир, Муқим ако, зани шавҳар гуфтану як латифа ёдам омад. Як мардак занаш ба гуфтааст, ки занакҷон, мана ба наздики идат ва иди ҳаштумарт шуд, омад, гузашт, чӣ тӯҳфа кунам, гуфтааст занаш ба. Занашам гуфтааст, ки дадеш, як чӣ бошад, ки ҳами дастонам ба бошад, гарданам ба бошад, гӯшомам бошад, ҳам гуфтааст. Сони вай дадешам гуфтааст: занак, ман бегоҳ собун мебиёрам. Ин рӯза Худованд ягонта зани тоҷик ба насиб нагардад. Тасаввур кунед, вай дунёба 100 нафар зани тоҷик қатор шудааст, овоз шудааст: касе ки аз шавҳараш, аз телефони шавҳараш шабона аз шавҳараш гап назада, вай гирифта проверка, тафтиш мекунад, кисаш сум мегирад, як қадам ба пеш, гуфтааст, ки 99-та занак шароқ мондианд бо ҳамон овоз. Ривоята зане ки карам гӯитон пеш багузарад. Устод, боз ана ҳамон ман мехостам айни ҳол пешниҳоди тамошобинон кунем, ана ҳамон саҳнае, ки се дӯст менишинанд, дар бораи китобхонаи занҳояшон гуфтугӯ. Хуб, се ҳамсоя, инак тамошо мекунем. Бачаҳо, бачаҳо, ман ҳамин сар келини таваллудхонао бурдам. Хуб, хуб, хуб. Таваллудхонао бурдам. Медонед чӣ? Келин дугонагӣ таваллуд кард. Чӯ гӯетон? Чӣ ба? Пеш аз таваллуд анамун китоби ду харгӯшака хондагӣ буд девай. Анамун китоба хонду, дугонагӣ таваллуд кард. Лекин ана ҳамин гапо гуфтеду, 2 сол пеш ҳамин нигоҳ кунам, хонанда занак дастшанда китоб. Кадом китоб гӯед? Кадом китоб? Китоби «Се мушкетдор» Александр Дюма. Нигоҳ кардам, аҳамият надодам. Ба дастчаам фурсат вай барафта, таваллудхона рафту, сегоник таваллуд кард. Ина бинед. Телефона тайми, ман хуҷама телефон кунам. Телефона тайми. Тинҷимеко? Ин саҳари занака бенам Алибобо 40 роҳзана хонсода буд. Ба ногоҳ вай ябор занг заним. Саломат бошед. Гумон мекунам, ки сӯи анҷоми барномаам рафта истодаем. Бад ин хотир як латифаи дигар аз ҷониби устод Муқимҷон Абдуфаттоев мешунавем. Агар имрӯзҳо нигоҳ кунем, агар бархе аз мардум аз мардҳоро мегӯянд офтобсар мегӯянд, яъне ки бениҳоят сари нағз дорад. Хулос, як оила, духтарошон қити занашонам, худашонам тӯй барафтанию, духтараш калонишон чӣ гуфтааст: ман мӯи сарам сурх, ман сару либос курти сурхама мепӯшам имрӯз, гуфтааст. Духтари миёнангӣ: ман мӯи сари ман камтар хокистарӣ, барои ҳамин ман куртаи хокистарӣ мепӯшам. Занашонам: мӯи сари ман бошад агар сипсиё, ман куртаи сиёма мепӯшам. Мардак ҳам ту сараша қапидасу: ман чи луч равам, мефта. Бигузор саломат бошанд ҳамин хел офтобсаро. Ташаккур, хуш омадед ба барномаи фазои телевизиони Сафина. Ҳамеша ҳамин гуна бихандед, ҳамин гуна шод бошед. Ва мо ҳам ба анҷоми барномаи имрӯза расидем. Таманноёти шуморо дар анҷом мешунавем, баъдан бо бинанда хайрхуш мекунем. Саид Анварҷон, мо ҳама, ман инҳое ку аниқ намедонам, ман худам бисёр мухлиси Симои Сафина ҳастам. Ман бисёр тамошо мекунам барномаҳоя, барое ки ман бояд ки воқиф бошам, чӣ гапу чӣ кор. Гуфтанӣ ҳастам, ки ба тамоми кормандони телевизиони Сафина, аз ҳамин қаровули лаби даратон сар карда то ҳамин ана сарваратонро ман гуфтанӣ ҳастам, ки илоҳо, бемор нашаведтон. Саломат бошед. Ана илоҳо, хотиратон ҷамъ бошад, хонадонатон ба дастурхонатон ҳамеша пурфайз бошад. Ана ҳамин таманниёт ба тамошобинони Сафина ҳам дахл дорад ва гумон мекунам, ки мо ҳаҷвнигорон кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки то ин ки шумоён азиз, ана ин тамошобинони азиз, дар лабонатон ҳамеша табассум бошад. Ва гумон мекунам, ки боз дар рӯзҳои аз ин ҳам беҳтар ба вохӯрем ва бо барномаҳои телевизиони Сафина бошанд. Саломат бошед. Саломат. Ташаккур. Дӯстони гиромиқадр, воқеан ҳам мегӯянд, ки хандидан хастагиро дур месозад. Таманнои мо, гурӯҳи эҷодии телевизиони Сафина, гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии театр студияи Хандинкамон ҳамин аст, ки ҳамеша бихандед, танатон сиҳат бошад, доим сарбаландиву сиҳатмандиву фаррухрӯзӣ насибатон бигардад ва то нашри навбатии дигар бо шумо хайр мегӯем.